السلام علیکم دوستان، بیننده ها، تماشابینان عزیز، مخلصان. امروز ما باز تصمیم گرفتیم هم صحبت نوبتی را به صحبت دعوت سازیم. امروز هم صحبت ما یکی از آن نوازنده ها که صنعت نواختن دایره را نه فقط در شهر سمرقند و جمهوری ازبکستان عزیزمان بیرون از کشور برآورد و چقدر نواختن ضرب دایره را مشهور روی دنیا کرد. امروز همراهی ما میرانشاه عبدالحفیظов می باشد. السلام علیکم. Assalomu alaykum Husain jon, shuma nazmi. شکر. میرانشاه، اولا تشکر که دعوت ما را رد نکرده همراهی ما به این برنامه ما اشتراک دارید و البته در آغاز امروزه برنامه میخواستیم سلام خود را به تمام مخلصان و کل مخلصان رسانیم. Assalomu alaykum binandagoni Suhbat Kanal TV. Sihat salomat boshidan hammaton nasib inshaalloh imrӯzанги suhбатамо хуб ва аъло мегузарад ки умед мекунем бо ҳамроҳи Ҳусейн ҷон. البته عزیزان، شروع میکنیم. از سوال نوبتی ما بسیار سوال ها داریم. البته هر آن گفتنی هایی که هست از قلب میرانشاه پیشکش شمایان می شود. از تاریخش سر میکنیم. اولین سوال، برای تاریخ خود نقل کنید که میرانشاه خردکک کوهستانی ما تا چی درجه به این صنعت آمد و تا چی درجه به امروزه دایره نوازی مشهوری آمده رسید. Хуш, саволҳои хуб ва аъло ки сар кардед Ҳусейн ҷон. Мо оилаи санъаткорон, падарам санъаткор, устози аввалинам падарам мешаванд. Мо бо роҳи падар ҳаракат карда, ҳама вақт ҳаракат кардагию бо роҳи падар равем. Бояд мо чӣ мегӯянд, падаромо эътибор додагӣ нашуд ҳама чиз ва худомо хизиқӣ кардагӣ, аз хурдӣ хизиқӣ карда. Мул саволо мешуд ки шумо аз чанд солагӣ сар кардагӣ, чӣ хеле сар кардагӣ? Мо аз кӯдакӣ чӣ мегӯянд, хунба ҳаст, мегӯянд ки моно худомо ҳаст, худомо ҳаст, мо ки мо ҳамчизро давом додагӣ. Не ки хунба 1% мешуд, мондагӣ 99% аз худи одам завист ва чиз ки шумо чӣ хеле бурдана ҳамон кора. Худо беҳисоб шукр, мана дуои падар модар ки то ҳамин рӯза омадем. Алҳамдулиллаҳ, падар модарамо ёрдам доданд. Мо ба ягон душворӣ нашуд, хай нашуд инструмент, нашуд вай не ки меҳнатам кардем, ки падар модарамо ёрдам дода. Устози аввалинам падарам инструментомо ки ту додагӣ, ман ба як партия ҳама коромо карда додагӣ. Мақсад ту ҳамин кора кун, ёдгир, зӯр шавӣ шуд. Мо ба ҳеҷ чизи ту даҳкор не. Ту фақат кора кун, шавӣ зӯр шав, нашавӣ нашав. Чӣ гуфтагӣ чиз ҳамон чиз минени мо ҳаст. Ман мактаб намерафтам ки ҳамин гапро мезиданд. Навохта натавонам агар ҳар рӯз якта доирачи майда меовардам. Навохта натавонам агар мезадам, мекафондам. Чӣ шуд, чӣ кафондӣ? Агар хай навохта натонистам, кафондам. Ҳар рӯз неки якта доира меовардам. Эрни накарда монам ҳавай буд мекарда ҳаракат кардагӣ. Падаромо якта гапашон мона меоба сахранид, шави зӯр шав, зӯр нашавӣ агар лучи мон дигар кора бин гуфтагӣ. Мон ҳамун гапашон ки мотиватсия гирифта то ҳамиқота то ҳамин рӯза омадагӣ то ҳолия ҳамин гапашон ҳаст. Мо чӣ дараҷаба расидагӣ, чӣ дараҷаба нарасидагӣ, ҳоли мо акнун пои қадам монсем. Ну падарам мегӯянд ки писарам, шави зӯр шав, ҳурмат эҳтирома гум накун, шави зӯр шав. Агар ҳам ту просто так шуданӣ бошӣ, агар лучи ғун дор. Ҳамин хеле. ادامه به این ما روز همراهی عزراب زاهیدов استادی ما، استادی تمامی صنعتکاران، آن کسی که نوازنده کلاویشی هستند، صحبت داشتیم که حالا زادروز داشت و دیر ماند. گفتن که میرانشاه خردکک بود، من برایش هوس میکردم که مانندی من نوازنده کلاویشی شود، یعنی که ارگن نوازد. چندین مراتبه ارگن ها آوردم، شکست سازی خودش تاکید کرد که شکسته است ارگن ها رو و از چنین ضرب زدن کلاویش ها و چون که مقصد گذاشتن در پیششان که دایره‌چی میشود. این حاضر دایره‌چی مشهورترین، خدا خواهد در آینده باز از این هم مشهورتر شود. و سوال نوبتی برای شما کودکیتان را زندگی کردید؟ кӯдакиамро зиндагӣ акун кӯдакӣ ба шудагӣ кора шуд. Акун уришба фақат пешравӣ. Лекин кӯдакиро ки ке ҳисоб мекунем? Класс ҳангиҳо кардӣ.
ҳамсинфо. ҳамсинфо кати амак бачаҳом ки Акбар Шоҳ, Комрон, Афзал Шоҳ акаам кати кӯдакиҳомро эсра мекунем. Так дигар вақтҳо эсла кардан ма вақт намешавад, чунки пешрави ҳаёт ҳозир замон ҳам хеле тез шуд ки ҷураҷон замон ба агар ман ҳамин рӯз агар репетитсия накунӣ, боли худатро кор накунӣ, як рӯз аз замон қафа мондагӣ гуфтаги гап шуд уже. ҳамон ба фурсати зиёд намешавад ки кӯдакиро эсра кунӣ. Кӯдакиро ки эсра мекунӣ, кӯдакиро ҳама ҳамсинфо наванги ки ту мӯл гаштагӣ ҳама одамо ки кай вақти кишинӣ ҳама вақт эсла кардан метавонӣ ҷураҷон. Дигар вақт ба эсла кардан наметавонӣ. Мақсад кӯдакиро эсла кардан гири қафа монда мерӣ. Кӯдакиро эсла карда шинияда. Мо фақат ҳама вақт пешрави ҳаёт ба ҳаракат мекунем, пешрави зиндагӣ ба мақсади мо як чиз номи деҳаmoямро мана сингори Салимҷон Ғиёсов, Шӯҳратҷон Қаимзода сингори ҳамино болобардор кунем. Масалан гӯянд ки ин бача агиҷо гӯянд акӯсорон мана Салимҷон Ғиёсов ва Шӯҳратҷон Қаимзода шогирдошон аз деҳаи ҳамонон ин бача гӯянд мон хурсанд, чунки мон тарбияи ҳамоно гирифтагӣ. вақте ки мешавад инсон кор мекунем, меҳнат мекунему, каме аз корҳо вақти монда шудагӣ вақт ба кӯдакиро пазмон мешавад, ёд мекунем. Кӯдакиро обязательно чӯне. Кӯдакиро пазмон мешавем, чунки кӯдакӣ беғуборӣ аст. Вақти кӯдакӣ ба спорт мерафтем, спорт мерафтем, ин кор мекардӣ, вай кор мекардӣ, ишқилиб кӯдакӣ ба зиқшаӣ ба вақт намешуд. ғами ғусса набуд, бала чақа кор кунам, пул ёбам, хеле гапу кор набуд. Хай репетитсия постоянно буд. 2 соат 3 соат репетитсия мекардем, мебуромаде ҳавозикунӣ, дигар корҳо. Кӯдакӣ хеле аҷоиб гузаштагӣ аст. қадри инсонро чӣ ифода мекунад барои шумо? қадри инсонро одамигарӣ. Қадри инсонро якум очират киё якум очирату пула мемонад, киё дигар чиза мемонад. Аз бурси мон ихин не. Алҳамдулилла мо падар модаромо бекаму кус мона тарбия кардагӣ. Масалан мӯл пулам надидагӣ бошем ё кам пулам, мо средне оила ба калон шудагӣ то ҳолия средне. Нағз. Лекин мона ҳамхе тарбия додагӣ ки қадри одамгарӣ пул кати не. Қадри одамгарӣ меҳру оқибат. Як кас ту ба ёрӣ расонӣ, бояд туям ёрӣ расонӣ ҳавай ба меҳру оқибат. Ин дунё ба мемондагӣ чиз ин синов. Масалан ту имтиҳон, ту диктор, ту мери, ту то кая, то 40-50. Баъд аз ту уже бачаҳои нав мебурад, ту аз ту чӣ мемонад халқ ба аз ту нағзигӣ мемонад тамом. Ту я зӯр шеър хондагӣ ту, зӯр доира навохтагӣ ту вай мебурад, чунки рӯза рӯз ҳаёт ҳамхин тез шуд ки ҷура рӯза рӯз материалҳои нав буромад. Одамо тез ҳаракат кард. Масалан мо 5 сол ба саҳали усидагӣ бошем, боз бачаҳо 1 сол бош зур шуда рафтааст. Мақсад интернетро ривоҷланӣ кардагӣ уже мақсад ҳаракат кунӣ 1 сол боям ромада метавонӣ. Лекин ҳаракат накунӣ 10 сол боям ромада наметавонӣ. Қадри одамгарӣ, навинда саволот ба қадри одамгария ҳама вақт донистан накор ки ҳама чиз пул кати не. Як чиза фаҳмидан накор, давр омадми давр мегузорад. Тамом. Ин чиза фаҳмидан накор, кибр ё дигар кор, ин чиза накор не. Аммо пешан зӯра гузаштагӣ и баъд аз монам мебиёд зӯра. ҳозир чиқале ки гуфтед бо 5 сол, 10 сол, мумкин 15 сол таҷриба кардед, репетитсия кардед дар хона, мо медонем студиятонро. шумо дар мобайни ин қадар вақт мана ҳозира вақти худро орзу карда будед? Не. Ман даже оилаи хаёлам набуд. Ман ҳавас мекардам дигар доирачиҳо, ман ҳамин доирачиҳовари шавам. Масалан мана оҳле ки Алишерака ҳастам, устозамо. Ман ҳама Алишерака бори навозам, доира навоз шавам бас. Ман ба дигари чӣ дакор намегуфтам, лекин ҳаракат мекардам. Масалан ман доира базм гаштанам, мана проектам не ин. Аллоҳа додагӣ неъмата, хоҳишаш. Лекин ман ҳаракат кардам. Аз бурӯси доира базмам набошад, аз бурӯси худам. Ман бачаҳо бо якта гапа мегӯям, ҳама санъаткоро ба санъаткорое ки доирачиҳои нав бурома истодагӣ ба бачаҳо бароси пул тӯеба нараведон. Бароси пул кор кунед, бароси обрӯи иззати худатон раитон. Обрӯи иззати худатон раитон, ҳаракат кунедон,
ҳамн ҳофиза аз бароси шумоҳо гӯн анамуна доирачи зӯр анаму ҳофиза мегӯем гуфта шумоно Аллоҳи меҳрубон ҳамхи қадротона баланд мекунад ки шумо худотон ҳайрон мемонедон. Масалан мон Отобек Абдуалиев ки гаштагӣ Отобекон состави мо цели зӯр буд. Ҳамаш ҳама Отобек музиканто Абдулло Шахрам унҷа Илхомака Фирӯз Отоҷонака унҷа ҳама профессионал музиканто да. Неки мо аз бароси пул ҳаракат намекардем. Мо аз бароси обрӯи иззати худамон ҳаракат мекардем. Воҳ ман аз скрипкашишам зӯр будааст, ашулачиам зӯр будааст, доирачиам зӯр будааст. Ин бинӯ гап нест. Гӯнда масалан анамо вақт баъд худи халқ может хай амин якта адели ҷуғза немкани чихи мебарад гуфта анам хеба ман мӯл бачаҳои дигида вечни нолида мегардад ки ака пул инту хай пул момо ҳама чиз бас лекин пула ахираш нест. Пула кор кардангири пул тамом намешуд, расход кардангириам охир надорад ягон тин. Ҳамин ма ки бачаҳо фақат зич кунедон, меҳната кунедон, Аллоҳи меҳрубон метиҳад тамом. аз гуфтаниҳоятон мебинем ки қариби ҳаётро бисёр шинохтед шумо. Барои шинохтани ҳаёт ба шумо чӣ такон дод ё кӣ? ҳаёт пастию баландиҳо дорад. Инсонҳое ки дар асл дар рӯй ниқоб доранд. Инсонҳое ки дар пеши мо ҳамчун дӯст менаманду гузашта мераванд ва мешиносед аз паси онҳоям як хислати некӣ доранд. Аз пеши онҳо мо мешиносем ки кист. Ба савол бармегардем, ба шинохтани ҳаёт ба шумо чӣ такон дод? Кӣ неаниқтараш чӣ? Ман имина анами негатив тарафа умуман нигоҳ накунам. Ман медонам ман ҳамтун рӯйро чапа мекунам, пишти ман гап мезанад, ман рӯйма ҳамтун нигоҳ мекунам механданд. Ман якта чиз душмана худорахмати мусавварона мегуфтам, мусавваронам душманро бо шакар куш. Душманро бо шакар куш. Ман ба тамоми санъаткорон, ба тамоми ки чӣ накунадам, ман ба фарқаш нест. Ман ханда нигоҳ мекунам ба тамоми ягон тиёба коронам нест. Ман доирабазӣ мекардам, ман кори худам мекунам. Масалан мақсад ман ба ягонта музикант нанавозидам, мана планшетам аст, худам меярашам минусом аст, ман кори худама худам кардам мерам. Лекин ман ягон тиёба дилсӯягиам надорам, ягон тиёба гандагиам надорам. Ман медонам ман ба ки чӣ мекунад. Лекин ман эътиборам намедиҳам. Ман шогирдам мегӯям, ман гирду атрофам диги бачаҳо мегӯям ки бачаҳо негатив ба эътибор натиҳед. Ту ба майли ҳазор туям чӣ гуфт, ту хандида нигоҳ кун ва агапи задаги пушаймон кунад. Ман пушаймон кунондаги. Ман пушаймон кунондаги. Ҳам ту хандида гап зада акаҷон шумо ба гап нест гуфтан. Ай аз дарнас худош гузаштагиша худо медонад, просто афт маълум ку барберем одами сод. Ҳам хеле ҷура ҷон. Ҳақиқатест ки дар зиндагӣ медонед, лекин тан намегиред. қиин саволҳо. Саволҳои ҷудо ту асоста душвор саволҳо ба гузашти. ҳақиқатҳо бисёр дар зиндагӣ, лекин он ҳақиқатҳое ки ҳаст мо худ медонем, лекин рӯҳияти мо иҷозат намедиҳад ки онро тан гирем. Ман медонем чиям, ман танҳо бемориамро тан намегирам. Чӣ хеле гӯб? Масалан касал шавӣ, агар ту терафлю менӯшӣ аз бароси чӣ? Аз бароси арақ кардан, шуби организм таспидана. Ман тап мекунам ё тасп ягон температура мекунам. Худоҷон мегӯям доираи дастро мегирам. Масалан ман саҳноба ҷудоям бошад дигида, ман дору таъсир намекунад. Якумаш ман дору камдан кам истеъмол мекунам. Фақат худоҷон мегӯям, дуо мекунам, худоҷон мегӯям, илоҳим пеши халқ ба пеши назари халқ ба шарманда накун. Пеши назари халқ ба шарманда накун мана. Ман биромада 1 соат, 1.5 соат хизматама кунам. Мебурам ҳамин 1-2 навохтам мо уҷа арақ мекунам ку арақ кади баъди арақ кади уҷа кишодака мерад. Ангина тасп дигар чизо. Анам касалиамро вай намекунам. Ман 1-2 эътибор додагӣ шогирдам як дору биёр мегӯям, вай то дору меёр, дору даст ба уҷа дарди сар мондагӣ. Ман гуфтам не, значит одам психологически худашро тайёр кардагиш дар кор. Не, ман касал не, ман хизматамро мекунам, и баъд чӣ кор шавам. Ман якта мақсадам аст. Бачаҳо мӯл мегӯянд ки ту чӯқа худата азоб метиҳӣ, чӯқа обу арақ ва якта шуда менозӣ. Ту ҳамин пула то доистаст ку фарқаш чи? Не. Ман якта мақсадам аст. Ман ҷонам агирад, Худои таъоло саҳна багирад. Ҷонам агирад, саҳна багирад. Не ки ман ҳамхе чӣ мегӯям? Мана хун хунам даромадагида ҳамин чиз. Ман ба ин чиз то наметавонам. Ҳамсия? Ман
хизмат мекунам, хизматам аз души мекунам, мақсад амо одаме пул дористи ки ман ба розӣ шавад, ман ба ҳамон баданам ба розӣ ҳазм ҳалол, мешавад, ҳалол, ҳалол аре. мешавад. Бале. Ҳамин яъне ки ҳақиқати шумо ҳамин ки бемориро тан намегиред ҳеҷ не вақт ва боқимондашро намегӯед. не бузургӣ барои шумо дар чист? бузургӣ бузургӣ мо падар модарамон соғ саломат будагишон Хоб. ҳамо дуогӯй шуда мегарданд, мо ҳамуно ҳастанд, дуои ҳамуно ки бузург моҳон. Ман масалан пеш аз тӯй барастагим аз падарам, аз модарам дуошуна мегирам. Ман худамро бузург ҳис мекунам. Аз бороси худам, аз бороси касб ё аз бороси кибр, аз бороси дигар гап кор не. Ман аз бороси худам мешуд ки самочувствия. Самочувствии ман худамро бузург ҳис мекунам. Дуои ҳамуноро гирам. барои иҷодкор хотирҷамӣ то чӣ дараҷа лозим аст? Ҷудоям. Дараҷа ва вақт. Ҷиддоям хотирҷамӣ лозим. Чунки якта чиз. Пештар пеш аз хонадор набудам, оиладор набудам. Репетитсия мекардам, рӯз баям, шаб баям, хостаги вақтам репетитсия мекардам. Ҳозир рӯз ба репетитсия кардан намешуд. Рӯз ба репетитсия кардан намешуд. Одамон ба ҳайрон мешуд ки чӯ ту шаб ба репетитсия мекунӣ? Ман баъд аз 12 шаб мониторинг репетитсия мекунам то пагоия. Баъд аз 12 шаб то пагоия ҳеҷ ки безовта намекунад. Ягон хенг вай нест. Чӣ мегӯям? Проблеми ҳаёт нест. Ман худам ҳам хенг мияман нол мекунам. И музыкальни хонанда мефаҳмам. Айна репетитсия дигар гафкорам мекунам ки штобе ки ман ба халал нарасонад дигар чизи телефон, оила, дигар гафкор. ҳозир дар бораи вақт гап задаем. Шумо барои чӣ вақтатонро сарф карданро намехоҳед? Ман дунё ба эн чизи чӣ мегӯям қимматбаҳо, ин чизи бебаҳоям гӯем мешавад вақт да. Мо ҳозир мана 5 минут пешанги вақтамонро таърих шуд наметавонем. Уже таърих шуд монд рафт. Мана таърих ба зафт шудааст. Аз бороси ман вақт оли қадр да. Ман вақтро ҳамхе медонам ки бекора нагузорад. Бекора нагузорад. Масалан ҳамин 1 соатам холӣ боши, 1 соатам ягон чиз ки банд шуданро мехоҳам ки масалан вақти дамгирӣ мешуд интернети мо рекламада ҳозир масалан интернетда 1 соат 2 соат холӣ шуд мақсад интернет ба мон ягон чиз месозам ё мемонам. Холӣ шиданро дангосагиро тамоман бад мебинам. Тамоман. Ман медонам мана медонистагӣ таъриф ване ё дигар чиз ване. Мана медонистагӣ медонам ин чизи ганда медигем дангосагӣ ё чӣ мегӯям кору истодагӣ ҷо бо хор рафтан ин хел чизо нест. Абсолютно. ҳозир мана хеле ки гуфтед ки ҳама вақту кор тақсимот дораду каме вақти дамгириам ҳаст. мо аз саҳифаҳои иҷтимоӣ мебинем ки вақти дамгирӣ надорад мираншо, ҳамеша дар роҳ аст. Ман ҳар замон паём ёне ки смс менависаму ту батарейка дураселу ту вақти дамгирӣ ёб барои худат гуфта. ҳамчун шахс маҷбурият дар пеши худатон дар чист? ҳамчун инсон. ҳамчун инсон ман мехоҳам ки фарзандон бароси ман оилада, оила падар, модарамо, фарзандамо ҳамин мақсадо фақат оиларо нағз нигоҳ карда, оиларо нағз нигоҳ карда фарзандои ҳамхи фарзандо шавад ки ранги падарам, ранги худам халқ ба хизмат мекардагӣ шавад. Дуои халқи мегифтагӣ фарзандо шавад. Ман шабу рӯз ҳамин чизро оила мекунам. Чӣ соҳама набошад, хоҳад музикант шавад, чунки моро маҷбур кардагӣ не ҳеҷ ки. Манам маҷбур намекунам фарзандомро хоҳад боксёр шавад, мана бокс бем хизиқ мекунад, музика бем чӣ хизиқ кунад, ҳама хоҳишашо ба ҷо мебиёрем, лекин интихоб дар дасти ӯ. интихоб дар дасти худаш, лекин навина гапи мотиватсияи падарам додагӣ, манам фарзандомро метиҳам ки шави зӯр шав, якта чиз бошав, боксёр мешӣ, пожалуйста. аз даст омадагӣ шароито карда метиҳем, шав. Лекин дуои халқи мегифтагӣ, як кас аз пушти ту фахр мекардагӣ фарзанд шав, мо ҳамавақт бо хурсанд. Мақсади мо ҳамин, мақсади пешравии ҳаёт, зиндагӣ, дигар пул чиз, дигар гап кор вай роҳи худаш ки. Лекин мақсади калони падар модарро ҳаҷ ба фурсонда и фарзандоро
дуои халқ мекитӣ кардам. имрӯз дар ҳозира вақту замон аз чӣ метарсед? аз чӣ метарсем? Аз вақтро гум кардан метарсем. Чунки вақт ҳамхеле тез гузаштааст, ки намина гап. Ин ҳама чиз вақт биlan вобаста омадааст, вақт bilan омадааст. Саволои дӯстагӣ. Лекин ҳамхел тоғришам ҳамхел ки вақтро гум кардан метарсем. Масалан ман ҳамин рӯз ин мина ҳамин рӯзда наздики ба консертам 27 феврал мо якта намози ҷума рафтем, консерт ба тайёрӣ рафтем, намози ҷума рафтем, хона омадем. Дигар кор бура кардем. Мақсад кори аниқ накардем, да? Ман ҳамин рӯзам дилам хиҷид. Гапа тоғриш. Ман аз бурси ман ҳалам хел. Ман ҳамин рӯзам фоиданок рӯз нашуд ме. Хел фоиданок шуд. Рафтем консерт ба қатнаш кайсем, гапкор кайсем. Лекин ҳамин рӯзам ман худам чамана нав Ҳусейн бачаҳома ки ҳамин рӯз чотар кимчихен гузашт. Чунки ҳамин рӯз ба як рӯзи фоидаовар нашуд. Ман ба кай ки рӯзи фоидаовар шавад, ман ба плюс шавад оилам, ба семиям, ба чӣ ки ба бароси ман ҳамин рӯз рӯзи зӯр. ҳозир дар бораи вақт гап зидем, аз вақт дур намешавем. Мираншоҳ баъд аз 5 сол худашро дар куҷо, дар чӣ дараҷа мебинад? Ман фақат ҳаракати ҳамин чиз ба ки масалан заграницаҳо рафта клипҳои худамро гирифтан. Мана наздики ба рафтем, бо Таиланд рафтем. Ман пешам ба ҳамхел мақсад мондагӣ ки ман клипҳоамро тамоми дунё мегирам. Клипамро ман якум сол Москва ба Тоҷикистон ба Самарқанд мекитам, дуюм сол Туркия мекитам, мана сеюм сол Таиланд мекитам. Иншааллоҳ Худои меҳрубон агар ҳамун ниятҳомо расонад, ниятҳомо расонад. Агар бо ҳамун мақсадомо кам не, Худоим таоло мегӯяд ки ту нията кун, ман метиҳам туба. Лекин бая нията карда просто хонаома мишта накор нест. Нията карда, ният ба ниё карда ҳаракат кардан накор. Ҳараката кунӣ, Худоим таоло баракаи метиҳад. Ҳамун ба ки насиб иншоаллоҳ баъд аз 5 сол, ҳамин сол Америка ба як тӯи маросими ҷозанӣ будам. Ман гуфтам не ака, ҳоли барвақт. ҳоли ман як дусета кори нақша дорем. ҳоли як дусета кори мекардагим аст. Кунем насиб иншоаллоҳ ҳама Америко борафта, дигар давлатҳо борафта доира базм карда, масалан тӯи мана самарқандиё, тамоми дунё ҳастанд самарқандиё, рафта хизматҳои ҳамоное карда, клипҳои хушрӯйкта халқомо ба тақдим кардан. Албатта, худо хоҳад мо мебинем ин рӯзҳоро. Насиб. дар бораи худатон чӣ фикр мекунед? То чӣ дараҷа машҳур ва ё шинохта ҳастед? фикри худатон. фикри ман акун худамро машҳур ё ин якта гап да. Ман ҳамин чиза медонам, амман зур доирачи ягала. Амман зур доирачи, масалан киё намедонад, киё медонад, ман худам медонам соҳи худама. Амман зур доирачи ягала. Неки хай худомам ба як назар кард. Неки ҳаракатам, меҳнатам ба ниё карда назар кард. Неки мон аз меҳнат кандан не. Ҳама вақт шабу рӯз меҳнат да. Меҳнати мон ба ниё карда Худоим таоло доист аст. Ман мегӯям шогирдон беям, дигар кас беям, любой кас мегӯям ки бачаҳо шумо меҳнат кунедам, урӯш корат набошад. Худоим таоло дида шудааст, баракиша метиҳад. Ҳамин ҷура. инсони шинохта барои шумо кист? 3 ё 4 касро номбар кунед, как кумер шумо мухлиси онҳо. Мухлиси онҳо. Устозомо Дилшод Юлдошев. Дилшод Юлдошев ман авзи шаҳри Америко ба авзи бо он кас тамоми дунёро чазда гаштам. Мо ҳамон касро ҳавас карда, мо устози худам якумаш падарам, дуюмаш Ҷамолака Ибрагимов устозомо ҳавас мекунем. Дилшодака Юлдошевам ҳавас карда, он кас доира базм ма якум Ӯзбекистон ҳамон кас гаштагӣ. Гуфтам ман оила мекунам, мо ҳамон кас пеш гаштагӣ будагист. Лекин ман ҳамон каса медонам якум. ҳамон каса маслиҳаташонро гирифта, ман доира базм ма гаштагӣ. Дилшод Юлдошев. Бо ки аст? Ҷамолака Ибрагимов устозомо. Яша Бараев. инсони машҳур будан ин бахтме. Плюс ва минусҳои машҳурӣ. Плюс ва минусҳои акохай мон ҳоли машҳур нашудему. Худамро машҳур
гуфта тан намегирам. Хай худои меҳрубон додагӣ обрӯ эътибор чияш плюсаш чива ки любой ҷо меред танишатон аст. Масалан шумо нашиносидам ва ё шумо мешиносад, муомилаи хуш ки мешавад, шумо ба ҳамон чиз приятна. Минус тарафаш, масалан ман ин чиз шар наметавонам. Масалан бозор багаштем, е ака шумоям бозорро мегардед ме, е ака шумоям ин кор мекунед ме. Хай чиё, мо одди одам. Минусаш ҳамин тарафа ки одам неприятный, да, хеле саволҳои саволҳои безед. хеле Он коре ки барои худатон маъқул набуд, лекин шумо он корро иҷро кардед. Чӣ буд? лекин анамхе кор нашудааст. Лекин чунки ман ҳама вақт дилам гӯш мекунам, дилам хостаи кора мекунам. Агар масалан ман ҳамин рӯз 5 та той, масалан 3 та той аниқ мегирам, дуташ энзеба ку, дута той энзеба. Лекин мақсад мекунам, вай соҳибаи той мегӯям, ака ҳаракат мекунам. Лекин мақсад мекунам, ман мезанам, ман 5 та той. Ман мақсад кардам, мақсадам ман ёгада ҳаракат мекунам. ҳаракат мекунам, лекин ҳамон ҳаракат ба яраша худои таоло хай ягон мартаба падводид нашудааст. Вақтиги ҳала то омадани имрӯзаи суҳбатам 1 2 3 дарро кушодаем, даромадаем, дари мошин ки 4 та шуд. То мана ин имрӯза дараҷа расидани Мироншоҳ чанд дарҳоро кушода ба ин дараҷа расидед. Лекин он дарҳо дар гӯшакҳояш қулфҳои калон дошт. Калиташро ёфтан душвор буд. Он калитҳоро бо чӣ душвориҳо ёфтед? Аз куҷо ёфтед? ман гуфтам ки ҳамаш меҳнат. Масалан мӯлҷуво меред, рости гап назари пастка ниё мекунад, қишлоқӣ гуфта ё дигар гап. Масалан ин чиз дар тамоми ҷаҳон аст, пастбинӣ ҳаст. Хай мегӯяд якта менавозонад, баъд аз шумо навохтан, баъд аз ҳунари худатонро нишон додед, ҳамон вақт баъд фикри вай ӯзгарӣ мекунад. Лекин навина то ту вай қулфа калиша кишодона, вай ту муомилӣ кардагеш, вай ту гапи задагеш, ту ҳам дилат ба қулф шуда мемонад ваям. Баъд мегӣ ки одамои мо дуррува. Аксар одамои мо дуррува. Агар ҳозир тасаввур кунем ки соли 2025 наю 1925 мебуд ки дар он ҷоҳо ҳам санъат буду, лекин имрӯза бар ин тараққӣ накардагӣ буд. Дар ҳамин синну сол Мираншоҳ худашро дар кадом касбу кор медид? Ҳамин касбу кор ба чӯе ки ман аз сар ягон дигар чиз мечтар накардам. Ман эсо хаёлом ман омадааст ки дигар кор кунам ё дигар чиз ба худамро занам. Ман оила мекунам абихаз доирачи ки дигар ҳеҷ кор карда наметавонам гуфтам. Лекин мард ҳаракат кунад мешавад, ҳама кор карда метавонад. Лекин ман фикрамро хеле намебарам ки ман ин ту кор кардам, накор, ин ту кор кардам. То ҳол хата кори ман доира навозӣ тамом. Ман фақат доира навохтагим накор. Аз сар минен якта. Пештаро хеле мегуфтам ки апишти дута чиз надам. Якта чиза кун, мукаммал кун. Ҳамин чиз ҷӯраҷон. ҳозир ба қариби синни соли аниқасро намегӯем, ба қариби 30 барафсем. Тасаввур мекунем ки дар як боғ, дар як чорабинӣ, дар ягон ҷое ки сайр доред, тамошои боғ доред. Аз вай тарафи боғ як ҷавони қад баланд, қомат баланд омадасту, дар даст як доира бо як фикри кӯдаконаву ҷавонӣ омадасту, ё 17 ё 18 сола. Баъдан ба он ҷавон нигоҳ кардеду шинохтед ки вай Мираншоҳи хурд аст. Тақдир омаду шинос шуд, ҳамроҳи шумо суҳбат кард. Ба ҳамон Мираншоҳи 17 сола чӣ тавсия ё чӣ маслиҳат медодед? Тавсия, маслиҳат акун майтуда мана ҳаётам ба киё мегӯяд ки ман азоб кашидагиман, ман инхин кардагӣ, ман унхин кардагӣ. Одамо як чиз нафаҳманд. Ҳар як азоба роҳаташ ҳаст. Ман аз сар медонам ин чиза. Аз сар мана дилам ба ин гап аст ки ман намегӯям ки ман заҳмат кашидагиман ё дигар кор. Заҳмат кашидагӣ ман роҳаташа дисем озӣ. Ки заҳмат кашидагӣ бошад, роҳаташа мебинад. Ман ёшигима ин ту шудагӣ. Ёшигиш ба одам заҳмат кашидми, роҳаташа мебинад. Худоим таоло дида шидааст унҷо ба ки
ту меҳнат кайсӣ, банди ман меҳнат кайсааст, ман бандима ноумед намекунам мегӯям. ҳамон 17 сола меҳнатшо мегӯям ки ҳамин ҳозир ман чихе мана чӣ кор кардам омайсем бо ҳамин кори ман такрор кӯ. Чунки ман ягон кори пушаймон мешудагӣ ё ман кор кунам ман ту мешуд ё ман ту мешуд, ман ин хел кор нашудаст. Ман то ҳол када гуфта мекунам, фикрам якта мана доиранавозӣ, доира навохта зӯр шудам. Пул коркунӣ дуюмо чирад ба ман ба. Масалан киё меёрад шудана пула коркунӣ мана ман бошудагида масалан якта апарачакам мирон чӣ бада кор ту ба худа дастам дар кайсас мазол дар кунад агар дилба сӯзан халонсагӣ борӣ мешад. Ма даста дар кайсас ларзисас чӣ бада кор ту бехай навохтан ака не чунки соҳиби той мана санаткора майқа пул ба ҷозаи неки мама майқа пул дойсас неки вай ба яраша навохтаги накор соҳиби той ба қызиқ не мана даста дар кайсагиш ё дастама чӣ будагиш қызиқ не ту бало ту метонӣ мекунӣ не гапай ман балоги ман ба тонистаги ман не гап виҷдон ба виҷдони ман азоб метиҳад ки ман пули халқа гирифтам ман бояд ҳалол карда гирам вай ман ба ҳазми таом мешавад. албатта дар ҳаёту зиндагӣ бахтро дар чӣ мебинед? бахтро дар падару модарама саломатишон ва оилама тинҷеш ва худама саломатию дуои халқа гирифтагим. ин бахт аст. Ин бахт аст аз бурси ман. албатта ташаккур барои он саволҳое ки душворфаҳму бисёр саволҳои душвор буд ҷавоб додед. албатта азизон ин буд он суҳбат ҳамроҳии Мироншоҳ Абдуҳафизов ки баъд аз 5 сол албатта дар тамоми рӯи дунё видеоролики доиранавозиашро пешкаши шумо мекунад. суҳбат кардаем ногуфтаҳо он суханҳое ки аз самими қалб баромад пешкаши шумо кардаем ва монанди ҳарвақта дар изоҳ дар комментария гузоред ки ҳамсуҳбати мо дар дафъи навбатӣ кӣ шавад. имрӯз буд Мироншоҳ Абдуҳафизов. Ташаккури зиёд Ҳусейнҷон барои саволҳои гуногуну саволҳои хубу аъло. Чӣ хеле ки дидем саволҳо грамотне. Нав ту гуфтӣ ки ман хеле саволо метиҳам ту ҳайрон мешӣ. Гуфтӣ ман гуфтам хам кагабишни ама истаги саволо бари метӣ гуфтам не саволои ту ин хел не. Корҳои ту ба омад. Ту як командет ба омад мана пушти камера будагӣ бачаҳо ба Абдулло Промакс. Абдулло Промакс сиҳат саломатӣ мана адаши ман Мироншоҳ ҳама ба омад шумо на фақат касбҳои коротон баракат яду худоим таоло аз назари халқ намонад навина гап фақат дуои халқа гирифта хизмати халқ карда гардем ҷураҷон туям то мегарди монам ҳама хизмати халқи мардум ба сиҳат саломат бошитон насиб видео зӯр мебурад то охираша дида фикрҳои моро фикрҳои Ҳусейнҷонро дида ба худатон мегитаги чиза гиретон намегитагиша просто так гӯш кардамонитон тамом. саломат бошед то боздид сиҳатманд сарбаланд. худоҳофиз азизон.